салом, навиди 7 рӯзро аз ёртиҷӣ пешниҳоди шумо мекунем. суди ноҳияи басмани шаҳри Москва 27 апрел гумонбари 12-уми ҳамла ба Крокус Сити Ҳолро то 22 май ба ҳабси пешакӣ фиристод. Аз гумонбар Ҷумахон Қурбонов ном бурда шуда гуфта мешавад шаҳрванди Тоҷикистон аст. ӯ ба таъмини маблағ барои омода кардани амали террористӣ аз ҷумла таъмини аъзои гурӯҳи муташаккил бо васоити мухобиротӣ ва пардохти мунтазами онҳо гумонбар аст. муҳокима паси дарҳои баста баргузор шудааст. дар пайванд ба ҳодисаи Крокус Сити Москва 12 нафар ба ҳабс гирифта шудааст, ки гуфта мешавад 11 нафари онҳо зода ва ё шаҳрванди Тоҷикистон мебошанд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон рӯзи 27 апрел ба шаҳрвандони кишвар тавсия дод, ки аз сафар ба Русия бо ҳама намуди нақлиёт муваққатан худдорӣ кунанд. рӯзҳои ахир ба таври оммавӣ шаҳрвандони Тоҷикистон наметавонанд ба Русия ворид шаванд. аз 22 апрел дар гузаргоҳи Сагарчин дар минтақаи бетарафии марзи Русия ва Қазоқистон даҳҳо мошин бо рақамҳои Тоҷикистон дар монданд. илова бар ин, шаҳрвандони Тоҷикистонро ҳафтаи охир боз дар фурудгоҳи Внукова нигоҳ медоранд ва ба Русия роҳ намедиҳанд. дар робита ба манъи ворид шудани шаҳрвандони Тоҷикистон дар марз ва дар фурудгоҳҳои Русия вайронкунии ҳуқуқи шаҳрвандони Тоҷикистон дар қаламравии кишвар, вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба сафири Русия дар Тоҷикистон нота супорид. дар нота, ки 29 апрел супорида шудааст, зикр мегардад, ки ин гуна амал танҳо нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон татбиқ мешавад, ки ба рӯҳия ва муносибатҳои Тоҷикистону Русия комилан мувофиқ нест. пас аз супоридани нота ба сафири Русия дар Тоҷикистон, Сергей Лавров, вазири корҳои хориҷии Русия бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон суҳбати телефонӣ намуданд. Сироҷиддин Муҳриддин таъкид кард, ки чунин бархурди манфӣ бо шаҳрвандони Тоҷикистон ва поймол намудани ҳуқуқу озодиҳои онҳо ба принсипҳои робитаҳои дуҷониба мувофиқат намекунад. вазири тоҷик сухани Лавров дар бораи зидди як миллат ё дин махсус равона нашудани чораҳонро номувофиқ бо вазъи воқеӣ гуфта, таъкид кардааст, ки ин чораҳо танҳо нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон татбиқ мешаванд. давоми як моҳ дар Тоҷикистон нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ 70% иҷро шудааст. дар ин бора вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. тибқи иттилои ин ниҳод, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 100%, шаҳру навоҳии тобеи ҷумҳурӣ 74%, вилояти Хатлон 86%, вилояти Сух 55% ва шаҳри Душанбе 51% нақшаи худро иҷро намуданд. ёдовар мешавем, ки дар кишвар даъвати баҳории ҷавонони солҳои таваллудашон 1997-2006 ба хизмати ҳарбӣ идома дорад. нашри минбаъдаи моро бо хабарҳои тоза интизор шавед. хайр.